вақте ки ҳар сароянда ба ҷудои санъат қадам мениҳад, сол аз сол сабку услуби хоси худро пайдо менамояд. бори ҳам ана ҳамин фикр ба сарои шумо омадааст ки агар яку як бора сароянда имиджи худро дигаргун кунад, нигоҳи мухлисонаш ва нигоҳи атрофиён чӣ гуна мегардад? ин лаҳза бисёр хоҳиш мекардам диққати ҳар кадоми шумоини азизро равона созам айнан ба ана ҳамин монитор ва мо чанд аксҳоро намоиш медиҳем ва шумо бояд дарёфт намоед ки дар акс ки аст, яъне қаҳрамони ана ҳамон акс ки. фикр мекунам ки шумо омода ҳастед ва коргардони техникии мо низ омода ҳастанд ва мо худи ҳозир пешниҳод мекунем баҳри ҳар кадоми шумоини азиз расми аввалинро. мараванд. рустам азимӣ, ин варианти дуюм. мегӯи бобои ман Гитлер боша. маҳмудхон шумо маро ҳамин тавр тасаввур мекунед? оянда ва ҳозир. хуб, ташаккури бепун. ва акси навбатӣ. ки нафар? ки нафар? Хайрулло Дадобоев. варианти навбатӣ. падари Хайрулло Дадобоев. албатта падари Хайрулло Дадобоев ҳам ҳунарманд ҳастанд ва мо барои он нафар аҳсан мегӯем барои тарбияи чунин фарзанд. албатта ҳазлу шӯхӣ аст. ки нафар? ки баландтар биёд ҳама якҷоя. устод Ҳасани Камол, мо пешниҳоди шумо мегардонем акси аслиро. мараванд. фарқияш чӣ гуна аст? писанд омад? умуман Ҷамшед Исмоилов, масалан шумо тавсия медодед ба устод Ҳасани Камол ки имиҷи худро айнан анамин тавр кунад. акси аввалин. мараванд. азони Ҳасани Камол. мараванд. не рости гап худашон беҳтар аст. сӯҳро бо таифу бисёр монандтар мешавад. яъне дар ин акс устод Ҳасани Камол хеле ва хеле шабеҳ доранд ба Соҳроб Отаев. ҳамин тавр беҳтарин. хуб, мегузорем ба аксҳои навбатӣ. рафтем. ки нафар? ки баландтар? Дамирбек Олимов. баъди чанд сол? ман гузарам ки ҳамин сурати газмол кудом Дамирбек мешавад. суратро ё Дамирбекро? ман дадонам Дамирбек. ана акнун нозимҷон Дамирбекка газмол накардагӣ гуфтам. худашон газмолка сӯзондагӣ. гузаронда писондагӣ. хуб, аз худашон пурсон мешавем. имиҷо ҳамин гуна мешавад? мараванд. камтар риш мемонто мезевид. не ганда не раҳмат. дади як худохоҳад 30-40 сол. саломат бошед. ташаккур бепун. ин акси ҷолиб. қаҳрамони ин акси ҷолиб ана ҳамин нафар, яъне Нозими Юсуфзод. ин нафар Ҷонибек Муродов. зебида аст? масалан тавсия медодед ки Ҷонибек Муродов имиҷашро айнан ана мин гуна кунад? беҳтарин. мегузорем бозам ба аксҳои дигар. мараванд. ана ин акси аслӣ. хуб, пиши дили ҳама дар авҷ. бозам Ҷонибек Муродов. ин акси аслӣ. қаҳрамони ин акс дар толори мо ҳузур доранд Фараҳман Каримов. писанд омад? қаҳрамони ин акс
ҷамшед исмоилов мабодо нақша нест уман писанд омад ҳамин акс бад не аҷиб шояд оянда ки ришма қадар зиёд не кам мебурд инҷо гуфта истоданд ки ба ин ба фикрам сценариямда набуд ку ки наша раша насиб чӣ гуфтам хайру хуш бо эвереста хуб албатта ташаккур ин барои ман тӯҳфа шуда саломат бош то раҳмат